бобо шалғам коридааст. Шалғам сабзида бисёр калон шуда рафтааст. бобо шалғамро аз замин кашида гирифтанӣ шудааст. Кашидааст, аммо ҳеҷ зураш нарасидааст. бобо бибиро ба ёри ҷиғ задааст. биби бобо шалғамро дошта кашидаанд, аммо ҳеҷ зурашон нарасидааст. биби наберачаашро ба ёри ҷиғ задааст. наберачааш бибиро, биби бобо шалғамро дошта кашидаанд, аммо ҳеҷ зурашон нарасидааст. набера сагчаашро ба ёри ҷиғ задааст. сагча наберачаро, наберача бибиро, биби бобо шалғамро дошта кашидаанд, аммо ҳеҷ кашида гирифта натавонистаанд. сагча гурбачаро ба ёри ҷиғ задааст. гурбача сагчаро, наберача бибиро, биби бобо шалғамро дошта кашидаанд, аммо ҳеҷ зурашон нарасидааст. гурбача мушчаро ба ёри ҷиғ задааст. мушча гурбачаро, гурбача сагча наберача бибиро, биби бобо шалғамро дошта оқибат шалғамро кашида баровардаанд.